салому алейкум дӯстон азиз. Шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Рости бародаро бисёр ба ман муроҷиат мекарданд ки масалан Мубориз то фақат телефонҳои масалан қиматро тавсия медиҳӣ, барои мо ягон телефонҳои арзон тавсия диҳ. Баъзеашон масалан мехостанд ки ба Тоҷикистон телефонро мекунанд, ба хешу табор масалан ба фарзандон. Хулоса ҳамин муроҷиатҳо бисёр шуд. Ман имрӯз масалан се телефони хубро ҳастам, масалан аз склад ҷудо, аз мағозамон ҷудо кардам, гирифта овардам. Ин нархҳояшон масалан аз 6 то 7 ҳазор меистанд. Се телефонҳое ки дар ҳамин нарх меистанд. Ман ба шумо масалан вақти қимати шуморо намегирам, кӯтоҳ карда дар бораи телефонҳо маълумот медиҳам ба шумо. Масалан телефони аввалин Redmi Go. Ин телефон масалан 16 гигабайт памят дорад, нархаш 6500 рубл. Масалан дар зарядаш 3000 мАч заряд мегирад, 8 мегапиксел камера, процессораш Snapdragon. Ин дар процессори хуб дорад ки чунин процессор дар Samsung J6 Plus ҳаст ки Samsung J6 Plus нархаш қариб 2 баробари ин телефон меистад. Биёед хай телефони Redmi Go ро аввал мекушем, мебинем, баъдан дигар телефонҳоро боз ба шумо нишон медиҳам. Хай дар баш зарядник дорад. Телефони бехтарин аст, ман дар даст удобна мешинад. Хай камера дорад, масалан фонарик дорад. Хулоса телефони хуб аст, нағз дар ёд гиред. Redmi Go. Боз як телефони нави дигаре овардем ки номи ин High Screen. Ин телефон нархаш 7000, масалан ҳозир мекушем, мебинем 13 мегапиксел камера, батарея 3000 мАч. Дар ин нарх чунин телефонро харидорӣ кардан, ин худ як ҳолибият аз телефони беҳтарин аст. Мекушем, мебинем ки телефон аз чӣ иборат аст дохилаш. Нархи телефон 7000 меистад. Экрани хело калон дошад. Дизайни хело хуб дорад. Нигоҳ кунед. Телефон дар даст шинам. Телефон 3 оперативка, 32 гигабайт памят, сканер отпечатки палец доштааст. Ин тамоман беҳтарин дар нархи 7000. ҳол камерашро ҳам мебинем. Хай хулоса ин телефони хуб аст. Масалан чӣ хеле дидед? На, телефонро гирён кардем, отпечатки палец дорад. Нархаш 7000 меистад. Ина агар харидорӣ кардан бошед, метавонед муроҷиат кунед. Беҳтарин тӯҳфа аст барои падар, барои модар, барои масалан бародарон, апаҳо. Беҳтарин тӯҳфа аст ки хело телефони хуб аст. Масалан телефони ҳам ҳаҷмаш калон аст. Ба шумо тавсия медиҳам. Дӯстон, як чизро фаромӯш накунам ки ин телефон ростест гузаштагӣ 1 сол гарантия дорад. 3 ранг дорад, масалан ранги сиёҳ, кабуд ва нуқрагӣ, ранги серебрист дорад. Аз ҳамин ҷо сахт шуморо тавсия медиҳам ки ҳамин телефон ҳатман харидорӣ кунед. Яке аз телефонҳои беҳтарин. Телефони дигари мо Redmi 6A ки ин ҳам яке аз телефонҳои беҳтарин аст. Масалан дар нархи 7000, глобални версия, памяташ 16 гигабайт. Инро асосан ба одамони масалан калонсол зиёдтар тавсия медиҳам, чунки барои онҳо лозим нест ки ягон бозии хуб бозӣ кунанд. Масалан барои имо, ВАТСАП, Viber, YouTube телефони хуб аст, хуб кор мекунад. Масалан интернеташ ҳам хуб аст. аз ҳамин сабаб барои калонсолҳо хусусан ҳамин телефонро тавсия медиҳам ки зарядаш ҳам хубтар медорад. Аксарият медонанд ки масалан телефонҳои Xiaomi зарядро хуб медорад. Масалан дар дохили комплектатсияш зарядник доштааст, кабел, вилка, як симак барои симкарта. Хай хулоса ба мисли ҳамаи дигар телефонҳо як зарядник дар дохилаш дорад. Телефон рози дар гиронда мебинем. Чӣ хеле мебинед телефон масалан дар даст телефони қимат менамояд. Агар касоне ки масалан телефонҳои қимат ҳоло харидорӣ набошанд, метавонанд аз ҳамин телефон харидорӣ кунед. Агар телефон харидани бошад дар нархҳои арзон. Ин ҳамин се телефонро ба шумо тавсия медиҳам. Хулоса ин буд як видеои кӯтоҳ бо хоҳиши бачаҳо ки барои онҳо телефонҳои арзонро пешниҳод намудем. Агар харидорӣ бошед, метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Телефонҳо ба тамоми метрои Москва тариқи КУРЬЕР ба дигар ҷойҳо бошад, бо почтаи РОССИЯ равон карда мешавад.
марҳамат муроҷиат намоед. Хайр дӯстон азиз, то видеоҳои оянда худо нигаҳбон.